он, ҷонишини шахсии он, ки, ӯ дар мулоқати ҳамарӯзаи мо шунида мешавад. Музикои род мебошад. Он, кто? Папа, брат, дедушка. На танҳо метавонем ба роди мардҳо истифода барем он калимаҳое ки бо ҳарфи ҳамсадо тамом мешаванд дар забони русӣ. Инро нулевое окончание мегӯянд, квадратик мондаги, и мягкий знакати тамом мешаванд. Мисол: мальчик, долг, склад, сад, диван, ковёр, стакан, стул. Вот ин калимаҳо он калимаҳое ки бо ҳамсадо тамом мешаванд, онро мо он гуфта метавонем. Он, тигр, дом, стол. Ва он калимаҳое ки бо он истифода мешаванд, мо онро мой мегӯем. Мой дом, мой тигр, мой стол.